ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд хонаҳои нав роӣ карданд ки мо қабул кардем, пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Дар ҳамин навор хела хонаҳои арзон бисёрае. Агар шумо давомхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон хонаи иҷора, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марҳамат сурат маълумотат дар WhatsApp имо экранбада рӯй кунен. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор ҳастаи хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, аз территорияи Ваҳдат, ҳам хона ҳам замин, ҳастаи хонаҳо аз территорияи шаҳри Ҳисор ва Турсузода, территорияи Фархор, Бохтар ва дигар территория. ҳам квартира, ҳам замин, ҳам хона дар ин навор ҳастае. Хоб, курси имрӯза бошад дӯстони азиз 1000 рубл баробар аст ба 145 сомонӣ. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем то охираш тамошо кунед. марҳамат, рафтем. Дӯстони азиз, ба диққати шумо мерасонем ки авиакассаи Осон авио ҳастае ки беҳтарин билетҳои арзон доранд. нархҳои билетҳои ино 3000 рубл, айдига компания, айдига авиакассаҳо гарантикати фарқ дорад. билетҳо ба ҳамаи самтҳо ҳастае. нархҳои арзон ҳастае ки як бародар тоҷик худамон авиакассаи худаш ҳастае ки нархҳои арзон. билети шумо дар 9 дақиқа тайёр мешавад. рақамҳои WhatsApp ҳастае. шахсоне ки аз номи канали мо гап мезананд бо скидка дорад. нархи арзон авиакассаи Осон авио. марҳамат, ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон ки срочное қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи дашти Беди Калон. ҳамагӣ 22 сотиқ замин ҳастае ки 17 сотиқаш замини холӣ ҳастае ки қатъи хонаш обшим. 22 сотиқ замин ҳастае ки 5 дар хона кардагӣ ҳастае. хона ҷои беҳтарина пеши мактаб, садиқ, ҳама чӣ пеши дарёи Кофарниҳон. хоб, обши 22 сотиқ замин, 5 дар хона ҳастае. об ва свет позитсияни ҳастае. дута веран, бания, ҳоҷатхона дорад, дута оғул ва хоб ҷои аловхона дорад. пеши хона полни худ гирдаш маҳкам, пеши дарёи Кофарниҳон обшим. хона мегад аз дарё мегад ҳамагӣ 35-40 метр роҳ ҳастае. тамоми намуди дарахтҳои мевадиҳанда дорад дӯстони азиз. хоб, дар пеши хона мактаб, садиқ, масҷид дар пеш ҳастае. хонаҳо хайр ремонт дорад, барои зиндагитон мешавад. агар хоҳем ремонтҳои замонавӣ кардан, яъне ки мекунем ки хона барои зиндагӣ обшим ҳозира шуда мешавад. ин хонаро метавонем ки 2-3 оила зинда кунем, барое ки заминаш бениҳоят шуда метавонем ки 2-3 одам харед, мақсад ки тақсим кунен. ҷои бениҳоят хуб ҳастае. ҳамаи шароитош муҳайё. хона мегад срочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 330 000 сомонӣ ки боз муомилаи хуб дорад. дӯстони азиз, хона хайр мақсад ки деҳа, яъне ки қишлоқа гӯя мешавад, пеши дарёи Кофарниҳон, яъне дашти Беди Калонда, Ваҳдат. хоб, якумаш рақамҳои дастиша ки рақамҳои Россия, ахираш 5370 ва дигариш рақамҳои WhatsApp ҳастае. якташ кор мекунад, якташ рақамҳои WhatsApp, ҳардаш рақамҳои Россия. шахсоне ки мехарем марҳамат занг занем, бо арзон мешавад. мегзарем ба дуюм замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон. сроча инашам қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Одилӣ, яъне ки айцентри шаҳри Ваҳдат тақрибан 5-6 километр мегад роҳ ҳастае. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Одилӣ, айцентр 5 зиёд то 6 километр роҳ ҳастае. таксиш мегад мақсад ҳам маршруткаҳо дорад, ҳам такси дорад мегад то 3 сомон 2 сомона обшим ҳам хеле нархода меоянд. обшим 6 сотиқ замин ҳастае ки замини ҳамвор ҳастае ва инчунин об, свет, чам ҳастае. гирдашда одамо зиндагӣ доранд. инчунин документҳои заминам 100% ҳастае. срочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 36 000 сомонӣ бардорам, боз муомила дорад ягон сом. 36 000 сомонӣ ҳастае ки боз савдо дорад. рақамҳошон рақамҳои расмӣ ҳастае ки промои кор мекунад ва дар рақамҳошон имо WhatsApp дорад. хоми замин лаби роҳ ҳастае. хоб, документош 100%, деҳаи Одилӣ, шаҳри Ваҳдат, 6 сотиқ замин, нархш арзон ҳастае. марҳамат, шахсоне ки мехарен бо зангзани маълумот гирем, бо инчунин арзонам мешавад. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Лучоб, дар деҳаи Гулбоғда. 3 сотиқ замин масоҳат дорад ки дудар хона кардагӣ ҳастае ки хона тайёр. якта веранти калон, ҳоҷатхона, ошхона, бания, кухни, гирди хона полни худ маҳкам. хоб, давроза часпондагӣ ҳастае, лаби роҳ ҳастае, гирду ванааш полни худ одамо зиндагӣ дорад. нархи хона 250 000 сомонӣ ҳастае. бо харидори аниқ бошад мегӯям муомила дорад, яъне ки савдо мешавад.
250,000 сомонӣ савдо мешавад дар Душанбе Лучоб деҳаи Гулбоғда, территорияи Душанбе. خب رقمش از تیسل کار میکنه. شخصانی که خریدار کی باشن مرامت زنگ زدین، معلومات های پورش از صاحب خانه گیرین. و دوستان عزیز شما اگر هم خالی خانه های فروشی، کوارتیر، زمین، ماشین، یگون تکنیکا، یگون محصول، چیزی که برای فروختن باشد مرامت ما رقم میکنیم. سرعت معلومات روی کنین. فقط لایک رو فراموش نکنین گذارین و اگر امکان باشه نواری ما رو پادلسش کنین. میگذاریم با چهارم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی است که قرار دارد در شهر دوشنبه در казинои Сайчо. Як хонага квартира ҳаст ки дар даҳум ошӯна қарор дорад 30 квадрати метр. Бо обсвеи таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнюра ва ремонтш нав аст. Навастрой кардом ремонт дорад. Обшим сайсиаш мега хуб аст. Шаҳри Душанбе, казинои Сайчо. Як хонага даҳум ошӯна 30 квадрат. Нархи квартира 240,000 сомонӣ аст. Хай харидорӣ аниқ бошем, бо зангзани қачон суҳбат кунем. این همه رقم ها مگافون شده مرامت زنگ زدین دوستان عزیز با قچون معلومات پرش گیرین و از کجایی که با شما خانه، زمین، کوارتیر چیزی که لازم باشه در تگ ویدیو نویسین ما پیشکش میکنیم. فقط در تگ ویدیو نویسین ما یافتیم با شما پیشکش میکنیم. دوستان عزیز شخصانی که میخوان که با توریکسون با روان کردن یک کمپانی گروزاپروس که خوبی رو با شما توصیه میکنم که کمپانی یکی یا خوب یک چند ساله تجربه کاری دارن که برای شما رو از تریتوریای مسکو رو قبول و تریتوریای Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон ва Регар оварда мерасонанд. Ва инчунин ба территорияи Хатлон 25та ноҳияшта оварда мерасонанд. Шаҳри Бохтар, Хуросон, Уяли, территорияи Кулоб ва территорияи Восе, хоб Данғара, тарафҳои Калхозобод, Обшим 25та ноҳияи Хатлон ва территорияи Душанбе ҳамаи ноҳияш оварда мерасонанд. бори шуморо аз мақсад ки аз килош вобаста мекунанд. агар аз номи кадани мо гап занем боз скидка мекунанд. боз мошини майда ҳамтора ки мошини майда кади рафта бори шуморо аз ҳамин территорияи кортон ки аз ҷойнои хонатон рафта мегиранд. аз территорияи Москва ва Московская област бортона қабул мекунанд. сета рақам аст ки ҳар се рақамошон кор мекунанд ва ҳар сешта WhatsApp пайваст доранд. беҳтарин компания грузоперевозка яка Ёқуб. марамат ба шумо тавсия мекунам. албатта нависед бортона соҳ саломат бурда мерасонанд. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар ҷамоати колхози Москва гуфтага аст деҳаи Хосилот. хоб дар тарафи навхонаҳо гуфтага аст Сойбӯш. обшим дӯстони азиз сотиқша нагуфтиянд чанд қай перемена ба фикри ман 6 сотиқа аст ҳамин хелай ва 4 дар хона кардага аст. ду хонаш мега ремонт дорад ва ду хонаш яъне ки неа ҳамин хел маълумото аст. гирди хона полни худ маҳкам аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня дорад. пешхона навест. хай обшин навхона хона дар тезаҳои нав дорад. нархи хона мега 250,000 сомонӣ аст. боз муомилаи хуб мешавад ва рақамошон аст мегафон. шахсони дар ки аз территорияи Ҳисор ҳам хали территория гуфтаем агар хона лозим бошад марамат занг заде қачон суҳбат кунем ва маълумотҳои пурраша гирем. ба хотири меҳнатҳои мо ки ҳам я лайки бепула фаромӯш накунем гузорем ва агар имконият бошад ҳамин силкаи навори моро дар WhatsApp, дар имо, дар Instagram, дар TikTok дар киҷо метавонед подписаш кунем. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ поёни корвон кӯчаи Гравзавод аз роҳи Калон 200 метр дурунтар назди роҳи Калони пеши бозорча назди поликлиника. хоб духонага квартира аст ки дар якум ошӯна қарор дорад 55 квадрати метр бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва канализатсияи шаҳрӣ дорад. ва пеши хона мегӯяд маршрути 5 41 42 52 54 56 обшим 33 ва 7 дигар транспортҳо мегзарад. нархи квартира мегӯяд 265,000 сомонӣ аст. дӯстони азиз бо хайқатчон муомила мекунад. 265 та рақамошон аст мегафон метавонед ки маълумотҳои пурра ва аниқша гиред. ин хона дар поёни корвон кӯчаи Гравзавод аст. хай ҷои хуба мегӯяд соҳибшон. хай нақшам қимат нест. бо хай рафта аз бибинед ва қатчон савдо кунед. фақат лайки бепула гузорен фаромӯш накунед. чӣ хонае ки мехарен нависед пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои Жилмастив гуфтага аст тарафи Дог. шаҳри Душанбе Жилмастив дӯстони азиз яъне кӯчаи Каратугинский дуюм. 5 сотиқ замин масоҳат аст ки 3 дар хона кардагӣ аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис дорад.
душ ва каледор кухни гарнитурам хечон дорад ва инчунин обсвечам ҳаста мега инчунин ва ҳуҷҷатам дорад. Шаҳри Душанбе, Орионте, Жилмаҳси тарафи кӯчаи Каратагинский. Нархи хона мега 210 000 сомонӣ аст бо муомилаи хуб ремонти хона 100%. 210 000 сомонӣ аст 5 3 дар хона хай нархаш арзон аст. Дӯстон срочное агар шумо хоҳед хона савдо нашуда боша метавонед ки шумо савдо карда гиред. Илтимос мега бо беҳуда нороҳат накунед. Суми наличия фақат харидори аниқ яъне хай тарафҳои ӯ болотар даста. Рақамошро тисел харидори аниқ маромад занг занед. Мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Бухтар пеши мағозаи Иоварда. Дӯстони азиз, яъне ки маркази шаҳрда пеши сайри Орзу. Духонага квартира аст ки дар 5 ошина қарор дорад. 45 квадрати метр бо об свей таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни. Хона бо тамоми мақсад ки замонави ремонт карда аст. ҳуҷҷатош 100% аст. Пеши прокуратураи мақсад шаҳрӣ, пеши магазини Иовар, хоб ошхонаи сайри Орзу ва дигар чизо мақсад ки мактабаш садиқ дар пешаш маркази шаҳрда. Квартира мега срочно мега фурӯхта мешавад бо нархи 265 000 сомонӣ аст бо хай қачон муомила мекунед. Шахсоне ки ҳам хали квартира лозим бошад на рақамош аст вавилон кор мекунад маромад бо занг занед маълумотои пурраша гиред. Харидори аниқ боша мега бо ягон сол мегзарем хай ҷои хуб буда бо рафта аз пеш бинед ва хулоса кунед. Навори моро то охираш тамошо кунед ва ба видеои кадаги мо баҳогузорӣ кунед ва аз кадом шаҳр ноҳия ба шумо хона, замин, квартира ки лозим бошад нависед. Агар мо ёфтем дар видео оянда видео када барои шумо пешкаш мекунем. Мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар ноҳияи Рудаки, Ленинский район, гардиши фабрика назди коллеҷи тиббида. Духонага квартира аст ки дар 4 ошина қарор дорад. 53 квадрати метр бо об свей таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. Дӯстони обуш тоза мегад, ҳамаш об ва барқаш мегад доимӣ аст. Таъмири мақсад хуб аст. хоб нархи квартира мегад 297 000 сомонӣ аст. Дӯстони азиз, бо савдои хуб да дурнуш кушод аст. Духонага дар 4 ошина 53 квадрат, хона ремонти замонавӣ, обшим ҳамаи шароитош муҳайё аст. Бо савдо мешавад. Пешаш дар мактаб, мағоза ва коллеҷи тиббӣ дигар чизои лозимӣ аст. хай бо рақамошон аст мегафон. Шахсоне ки агар маҳқуд карда бошед ҳамин квартира бо занг занед маълумотоша гиред. Лайкора бепулам хез занед ва навора падлисаш кунед. Мо дар хизмате фақат хонаи даракатона дар комментира пурра карда нависед. мо хонаи шумо гуфтагира агар ёфтем пешкаш мекунем. Мегзарем ба даҳум замини фурӯшӣ. Замини фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар ноҳияи Восеъ дар яъне ки ҷамоат ёки қишлоқи Қурбоншаҳид гуфтага аст. 8 сотиқ замин. хоб замини ҳамвор аст. гирдвана шуда одамо зиндагӣ доранд. об свечам аст. нархи замин мегад 25 000 сомонӣ аст. дӯстони азиз ки бо ягон сом муомила мешавад. ноҳияи Восеъ, Қурбоншаҳид, 8 сотиқ замин, временка ва 25 000 сомонӣ. рақамошон 918 аст. шахсоне ки дар кор бошад бо занг занед маълумотои пурра ва анича аз суҳбатшон гиред маромад. Мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Зарафшон гуфтага аст. рӯпарои бозорчаи Зарафшонда. хона бо тамоми чизи чорааш фурӯхта мешавад. Духонага квартира аст ки дар 2 ошина қарор дорад. 37 квадрати метр ки бо об свей таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. хона мегад ҷош мегад ҷои беҳтарин аст. пеши бозорча ва дигар чизои лозимӣ дар пеш аст. мақсад ки хай обшин бо маълумотша мегиред. нархи хона мақсад нархи квартира 270 аст. бо савдои хуб дорад. рақамошон аст мегафон кор мекунад. шахсоне ки мехарем бо занг занед маълумотои пурраша аз худашон гиред. дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамхали рекламаҳои хонаҳо, заминҳо, квартира, мошин чизе ки барои фурӯхтан бошад маромад рӯй кунем, реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо. То видео